салом арз медорам ба кулли мухлисони барномаи матриса ва нафароне ки айни ҳол моро тамошо мекунед. Барномаи матриса манзури шумо. Нахуд зароси маркази барнома барои ҷавонон ки дар бораи хизматрасониҳои интернетӣ, гаджету ва одамоне нақл мекунад ки ҳама инҳоро фикр карда мебароянд ва барои истифода бурдан ба мардум пешниҳод месозанд. Дар студия Илҳом Бопоев. Хотиррасон менамоем ки ҳамкори барномаи матриса ин ширкати Тисел мебошад. Ширкати Тисел баҳри мушоҳидаи басаи муфиди интернетии G+ро пешниҳод менамояд. Ҳангоми пайваст намудани басаи G+ ба шумо 2 маротиба бештар трафики интернетӣ бо ҳамон нарх пешниҳод мегардад. Актун трафик дар вособ ба шабу рӯз баробар тақсим карда шуданд. Яъне ҳангоми пайваст намудани басаи G+ 2000 мегабайт рӯзона ва 1000 мегабайт шабона интернет пешниҳод мегардад. Бо Тисел боз ҳам бештар интернети баландсурат. имрӯз дар матрица топ 10 технологияҳое ки пас аз 10 сол аз байн мераванд. Huawei P20 Pro беҳтарин смартфони сол. Бо матрица ҳамеша огоҳ ва доимо дар тренд бошед. Huawei P20 Pro смартфони беҳтарини сол. Huawei имсол тавонист гаджети нодиреро ба кор орад. Смартфони флагмани P20 Pro таҳр ва хусусияти олӣ ва асосияш аввалин камераи сегона дорад. Муҳандисон ба дурон рабудани паррандаҳоро меомӯзанд. Паррандагон ба парвози ҳавопаймо хатари зиёде эҷод мекунанд. Лекин мутахассисони донишкадаи технологии Калифорния роҳи ҳалли масъаларо ёфтанд. Ба ақидаи онҳо як дрон метавонад сели паррандаҳоро аз миқёси фурудгоҳ дур созад. Дӯстони азиз, мехоҳед бештар аз олами хайтиягоҳӣ пайдо намоед? Пас марҳамат ба медиапортали мо бахши матрица ки бо ҳамкории ширкати Тисел таъсисода шудааст. Huawei имсол тавонист гаджети нодиреро ба кор орад. Смартфони флагмани P20 Pro тарҳ ва хусусиятҳои олӣ ва асосияш аввалин камераи сегона. Навгонин соҳиби таърифу тавсифи хеле хуб гардид. Ба наздики Ассотсиатсияи маҷаллаҳои Аврупои оид ба аудио ва видеотехника Huawei P20 Pro-ро беҳтарин смартфони соли 2018 номиданд. Ассотсиатсия аз 55 маҷаллаҳои нуфузашон баланд идорат мебошад. ин аввалин ҷоизаи Huawei аз Asia намебошад. Дар солҳои гузашта Huawei P20 соҳиби унвони беҳтарин камерафони 2017-2018, Huawei Watch 2 соҳиби унвони беҳтарин таҷҳизоти дастбонаи 2017-2018, Huawei P9 бошад соҳиби унвони беҳтарин смартфони 2016-2017 шуда буданд. Дар бораи P20 бошад Proeza чунин менависад: ба шарофати танаи шишагин AMOLED дисплей бо хунҷоиши 1800 бар 2240 пиксел, батареяи бузурги 4000 мАч бо дастгирии технологияи Supercharge ва системаи секамерагии Leica Huawei P20 Pro смартфони пешрафта ва инноватсионӣ ҳисобида мешавад. Huawei ҷоизаро расман 1 август дар Берлин ба даст меорад. замоне ки дар он қариб ягон чизи ҳақиқӣ нест, аллакай ҳатто хурхур кардани гурбаро ҳам дар намуди электронӣ сохтан мумкин аст. ба сонмонаи Pearly.com даромада шумо метавонед мувофиқи табу завқи худ овози хурхурро роҳандозӣ кунед. аз ин овози хурхур чӣ қадаре хоҳед ҳаловат бурда метавонед ва лозим нест ки барои ин гурба гирифта нигаҳдорӣ кунед ва аз паяш ғамхорӣ намоед. тавассути ба танзимдарорандаи махсус шумо садои хурхурро нисбатан хуболуд ва ё зиндатар карда метавонед. хусусияти хурхурро муайян ва ҳатто баландии нафаскаши онро идора карда метавонед. ҳамин тавр сатҳи фавқулодаи тафсилот мерасад ки дархост ва ҳатто табу завқи интихоби овози хурхури гурбаро аз тарафи истифодабаранда қабул ва қонеъ мегардонад. ман фикр мекардам ки садои электронии хурхури гурба на зиёд аз як шӯхӣ мешавад, як чизи нишодбахш, вале тамоман нолозим, менависад офарандаи Pearly дар сомонаи худ. аммо пас аз дархосту талаби бениҳоят зиёд ба ин чиз, ман фаҳмидам ки дар ин масъала нодуруст фикр карда будам. таассуроти наҷиб аз одамон ва онҳое ки беҳад ин садо барояшон писанд аст. хулас бояд гуфт ки вақтҳои охир гӯш кардани овози ҳайвонот, махсусан гурба, миёни одамон нисбатан густариш ёфт. бинобар он агар гӯш кардани ин чиз ба шумо ҳаловат бахшад, пас чаро на? чӣ қадаре ки хоҳед садои гурбаи электрониро гӯш кунед.
муҳандисон ба дронро бурдани паррандаҳоро меомӯзонанд. паррандагон ба парвози ҳавопаймо хатари зиёде эҷод мекунанд, лекин мутахассисони донишкадаи технологияи Калифорния Колтек роҳи ҳалли ин масъаларо ёфтанд. ба ақидаи онҳо, як дрони бесарнишин метавонад селаи паррандаҳоро аз миқёси фурудгоҳ ронад. алгоритм дар тадқиқоти IEEE Transactions on Robotics нишон дода шуд. лоиҳа аз мӯъҷизаи Гудзони соли 2009 сарчашма гирифт. он замон аз сабаби даромадани паррандаҳо ба даруни муҳаррикии тайёра қариб буд ки садҳо одамон ҷонашонро таслим намоянд. роҳбари лоиҳа Сунжо Чанг бо ҳамкасбонаш модели парвози селаи паррандаҳоро омӯхтанд. дар асоси ин тадқиқотҳо онҳо роботеро рӯи кор оварданд. санҷишҳо нишон доданд, ки дрон метавонад даҳҳо паррандаҳоро идора кунад. тавоноии робот аз ҳаҷм ва шумораи паррандаҳо вобастагӣ дорад. дар оянда муҳаққиқон мехоҳанд галаи дронҳоро созанд, ки роҳи парвози паррандагонро метавонад ҳисоб кунад ва онҳоро маҳдуд менамояд. ҳаҷми нав, имкониятҳои нав. ба ҳамаи ин дар бастаҳои интернети нави G+ аз Tcell. акнун интернет 2 маротиба зиёдтар мешавад. рӯзона истифода баро, шабона ҳамон қадри дигар ба даст ор. дар ҷаҳони интернет фаъолтарин бош. маълумоти муфассал бо рақами 970 ё дар сомонаи tcell.tj. бастаи интернети нави G+ аз Tcell. ҳаҷми зиёдтар, имконияти зиёдтар. муҳлати ҳаёти технологияҳо доимо кӯтоҳ шуда истодааст. албатта ки ин ҳақиқати асри 21 мебошад. албатта фаҳмидан мушкил, ки кадоме аз навгониҳо ба рамади нав оғоз мешавад ва кадомеаш пас аз чанд сол фаромӯш мешавад. лекин заминае барои ба қадима табдил додани навгониҳо мавҷуд мебошад. матриса ба шумо рӯйхати таҷҳизотҳоеро пешниҳод месозад, ки пас аз 10 сол аз бозор нобуд мешаванд. Ческар.ру ба шумо рӯйхати таҷҳизотеро пешниҳод менамояд, ки пас аз 10 сол метавонад аз бозор нобуд шаванд. якум, кортҳои кредитӣ ва дебетӣ. инро имрӯз тасаввур кардан мушкил, аммо дар асл ба наздики кредиткаҳо кӯҳна мешаванд. бештар технологияҳо ба монанди NFC машҳуртар мешаванд, ки бо расонидани ба телефони мобилӣ пардохт гузаронидан мумкин. кортҳои кредитии виртуалӣ сохта истодаанд. лентаҳои магнитии одатиро чипҳои вазн мекунанд, ки бо хоҳиш ба ҳар гуна таҷҳизотҳо насб кардан мумкин. дар киссаи шумо корте мебошад, ки дар он рақам ва коди бехатарии он ҷойгир шудаанд. барои чӣ маълумот оиди шахсияти худ додан лозим, вақте ки асбобҳои ҳимоякунанда пайдо мешаванд? дуюм, суратгирҳои хурдакак. дар аввал суратгирҳои плёнкагӣ кӯҳна шуданд. акнун навбати суратгиракҳои хурд расид. баъзе намудҳои онҳо, масалан қимматтарин ва навгонитаринашон дер кор мекунанд. лекин сухан дар бораи он меравад, ки умуман намуди ин асбобҳо солҳои наздик аз байн мераванд. смартфонҳои замонавӣ аз суратгиракҳои арзон камият надоранд. баъзе намудҳои онҳо чун Nokia Lumia барои видео ва расмгиракҳои сифатнок сохта шудаанд. камераҳои боақл аз Samsung ҳаёти суратгиракҳоро каме дароз мекунад. севум, китобҳои электронӣ. Рейтерҳо якумин бор аввали солҳои 2000 пайдо шуданд ва ҳаводорони зиёдеро дар байни дӯстдорони адабиёт пайдо намуд. он вақтҳо дар даст як гаджет доштан хуб буд. имрӯз вазъият тағйир ёфтааст ва истифодабарандагон кӯшиш доранд таҷҳизоте дошта бошанд, ки дар як гаджет ҳамаи дастгоҳҳои дигар амал кунанд. дар ин ҳолат асбоби хониш бо планшет ва смартфон рақобат карда наметавонад. барои ҳамин ҳам Amazon аз сохтани рейтерҳо ва сохтани планшетҳо гузашта истодааст. чорум, телефонҳои мобилии тугмачадорҳо. дар бораи марки телефонҳои мобилии тугмачадор кайҳо гуфта буданд ва асос барои ба ин бовар кардан имрӯз пайдо шудааст. смартфонҳои аввалина дар назди телефонҳои мобилӣ аз нигоҳи қулай дар истифодакунӣ бартарӣ надоштанд. тугмачаҳо дар назди таҷскрини ҳамвор қулай буданд. батареяҳои смартфонҳо тез сарф мешуданд. интернети мобилӣ бошад хуб тараққӣ наёфта буд.
лекин имрӯз смартфонҳои арзон, қулай ва бо ҳама сифатҳои телефони мобилӣ муҷаҳҳаз мебошад. ин бештар боиси паҳн намудани гаджетҳои арзон, ки барои давлатҳои оламӣ сеюм сохта шуданд, тааллуқ дорад. телефонҳои оддӣ статсионарӣ. якумин телефонҳои мобилии серияги 8000X, ки хишт ном гирифтааст, $4000 буд ва он соли 1984 пайдо шудааст. кам нафарон он давра боварӣ доштанд, ки чунин таҷҳизотҳои қиммат барои табақаҳои бизнесӣ ба гаджетҳои ба ҳама дастрас табдил меёбанд. телефонҳои оддӣ то ҳол ҷойи заруриро мегиранд, аммо насли хишт ҷойи онҳоро гирифта истодааст. танҳо 30% оилаҳои амрикоӣ то 30 сола дар хонаҳояшон телефонҳои статсионариро истифода мебаранд. ҷавонон бошад аз истифодаи ин асбоб рад мекунад. нархи истифодабарии алоқаи мобилӣ бошад рӯз аз рӯз поён рафта истодааст. шашум, таҷҳизотҳои бозикунанда. таҷҳизотҳои бозикунандаи насли нав хуб ба фурӯш мераванд, агар сухан дар бораи PlayStation 4 равад. аммо ин асбобҳо аз истифодаи оддӣ дур карда шуда ба кластери шавқовари хонагӣ табдил дода мешавад. дар нақшаи технологияи компютерҳо ин приставкаҳоро мегузаронанд. планшетҳою смартфонҳо боқимондаро аз бозор нест мекунанд. дар ин ҳолат таҷҳизотҳои бокунанда боқӣ мемонанд ва онҳо чӣ хел мешаванд? мумкин оянда дар Steam Machines, мумкин дар медиа марказҳо ба монанди Xbox One, мумкин бозиҳои эксклюзивӣ ба приставкаҳои оддӣ ба монанди PlayStation роҳ диҳанд. ба ҳар ҳол стриминги бозиҳои онлайн мағоза ва дигар заминаҳои виртуалӣ барои пешбарӣ намудани консолҳо заруратанд. назар ба таҷҳизотҳои оҳанӣ. ҳафтум, навигаторҳо. муд ба ин таҷҳизотҳо ба қарибӣ пайдо шуд, лекин аллакай нобуд шуда истодаанд. якум, планшет ва смартфонҳо бо навигатсия ба хубӣ аз уҳда баромада истодаанд ва системаҳои навигатсионии замонавӣ аз интернет-ширкатҳо бо муфассалӣ ва дақиқӣ аз чунин намудҳои аслӣ бартарӣ доранд. дуюм, автоистифодабарандагон бештар системаи навигатсионии штатиро, ки маълум ба экрани смартфон мебарояд ва алоқа дорад, кор мефармоянд. якҷоякунӣ ва интернет-технологияҳо ба навигатори оддӣ ягон имконияти бартарӣ намедиҳад. ҳаштум, интернет-технологияҳои симӣ. сухан дар бораи симҳои зиёд дар хонаи шумо меравад, ки барои таъмин намудани кори интернет-шабака, телевизиони рақамӣ ва ғайраҳо истифода бурда мешавад. бо мурури замон симҳо кам мешаванд ва аллакай имрӯз таҷҳизотҳое пайдо шуда истодаанд, ки тариқи интернет-портҳо пайваст шуда кори шабакаро иҷро менамоянд. Wi-Fi ва дигар системаҳои бесим симро аз бозор дур мекунанд. 4G бошад, бо сурати худ бартарии аповолнаро паси сар намуд. ҳарчанд агар шумо бо шабакаи оптоволокнаи насли нав ба монанди Google Fiber истифода баред, паҳншавии мавҷ бо мурури замон аз манораи алоқаи бесим ба амал меояд. нуҳум, CD ва DVD. инҷо ягон шубҳае нест. компакт дискҳо аз байн мераванд. маъруфшавии хидматрасониҳои стримингӣ, шабакаҳои пирингӣ, онлайн мағозаҳо дискҳоро ба асбоби нигаҳдорандаи маълумоти нолозима табдил гардонидаанд. то ҳол барномаи филмҳо дар CD ва DVD фурӯхта мешаванд, лекин дар асл ҳатто Blu-ray шароити куллиро таъмин карда наметавонад. дар наздики мо ба худи диск, кассета ё дискета нигоҳ мекунему ҳайрон мешавем, ки чаро барои нигоҳ доштани маълумот ин қадар маводҳо харҷ мешуданд. даҳум, асбобҳои истифодабарандаи CD ва DVD. мантиқан дуруст қайд кардан лозим, ки бо нест шудани дискҳо асбобҳои истифодабарандаи онҳо низ нобуд мешаванд ва ин марҳилаи асосӣ барои тараққиёти электронӣ мешавад, чунки имрӯз ҳар як компютер бо дисковод муҷаҳҳаз карда шудааст. ғайр аз ин, филмҳо дар DVD то ҳол қисми асосии бозорро дар бар мегиранд ва нобудшавии ин таҷҳизотҳо бозорро низ дигар мекунад. тараққиёт дар соҳаи дисковод ва асбобҳои истифодабарандаи дискҳо қариб ки дар ҷояш мондааст, чунки дигар чизеро ихтироъ кардан мумкин нест. технологияҳо дар ин соҳа ба қуллаи худ расиданд ва ин якумин аломати нобудшавӣ мебошад.
دوستان عزیز، در همینجا برنامه ماتریسا به پایان میرسد. اگر شما چیزی را نفهمید و یا آن را به اسمارتفونتون ثبت کرده نتوانید، راه افتاده نشوید. همه معلومات ها را در مدیا پورتال تیروس بخش ماتریسا که با همکاری شرکت تیسل تأسیس شده است تماشا نمایید و یاد گیرید. بار دیگر خاطرتون می‌نمایم که همکاری برنامه شرکت تیسل میباشد. شرکت تیسل بهره مشتریان واسه مفید اینترنتی جی پلاس را پیشنهاد می‌نماید. هنگام پیوستن واسه جی پلاس با شما 2 مرتبه بیشتر ترافیک اینترنتی با همون نرخ پیشنهاد می‌سازد. با تیسل با سهم بیشتر اینترنتی بلند سرعت. فکر میکنم از امروز برنامه برای خود از علوم خیتک معلومات های نوی را گرفتید. نشر نوبتی برنامه را شما میتونید تنها پس از یک هفته در همین روز و در همین وقت و ساعت تماشا نمایید. با شما بودم روی برنامه الهام بابایف تا برنامه نوبتی. خدا نگهدار.